салом тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Марҳамат, боз ин тавар ман ба омад то ки офтоби духтарон. Як бор влогаманда нишон додагӣ будам. Чанд кас нависта 3 коробка 4 коробка гирифтан тавари хадавои ин. Подушкаш сиёшам ҳаст. Ҳозир ман просто так упаковка роса будам, сафедаш заказ омдагӣ. Мекушоид баъзишанда мехи шнуркаҳо бисёр мондагӣ. Ина ман прямо фирми производстви Китай заказ кардагӣ аз сайти духтаро 1688. Ҳамун ҷанда ҳаст. Дар омда худатонам прямой заказ кунитон мешад. Агар ки заказ карда наметонитон китайски сайто, марҳамат муроҷиат кунед, ёрдам медиҳам барои заказ кардан аз ҳамон сайтои китайски. Вақте ки дар видеои гузашта, 1-2 видеои гузашта ман нишон дода будам, анча аз замин ютубам ҳамин кроссовка ботинка мемон. Короче, непонятно. Кроссовка говорит, кроссовка боинане. Кити. Ну, короче, ҳамин ба харидор пайдо шуд. Боз як манба навистан кати, аз он ба мехе кор мекидjan. Ҳамин кроссовкая чиста мехе гуфтам, ки хай подошкаш сиёша 750 рубли аз короче аз ҳамин даруни Москва ба фикрам Люблино гуфтан, рубли гифтим гуфтан. Ина ман аз сайти ҳамон 1688 духтарон вай ба заказ кардем. Короче 235 рубл, 237 рубл да, агар хато накунам, агар чунки ҳар рӯз юан курсаш паст мешавад, боло мешавад, неки ози последни недели толка боло рафтост, неки паст нашудост. Ана то Москва мебиёд ҳамин чизо манба 450 рубл, 400 рубл, ну где-то мехе мефрод. Точно ози нархшо гуфта наметонам. Ами 450 рубл қимат неманем кроссовкаҳо. Расо нағз мебаровад. Ин ма ози постоянно ганда топ бобромда брафтаки нағз. Ин ҳами сафедшам ҳаст, подошка сиёшам ҳаст. Вообще агар ози ина шнуркаҳошо гузонид, агар симпатични мешад. Рӯш кожини ва озами сезони осень и весна. Рӯш кожини духтаро, искусственный кожини. Марҳамат, ҳозир боз амин 28 коробка ман заказ кардагӣ. Неки худам ба як 10-15 уже вай ба ФБО отправить мекунам. Боз ҳаст ким агар хоҳад, пожалуйста, WhatsApp навистон духтаро. Аз замин 3-4 коробка бисёр дода наметонам. Боз заявка партофтагӣ насиб иншоалло даруни мин 25 рӯз 20 рӯз бо мебиёд. Мо ҳозир буромадем усбой кардем. Амин тавара детский товарин. Як ҳамин занит лоҷико, як ҳамин подписчики ман чикадан детский товар заказ кардан. Дӯстони азиз, ана ина озимо почте расид медем. Так без неудобно. Пойдем с лестницы запускаемся. Слышишь, да? Аккуратно. Давай. Тебя откроем, мам? Давай. Здравствуйте. Можно, да? Нет, просто. Нет. Фамилия, что получается? Получается, ладно, сейчас. Давайте запишем сегодня. Ана духтаро имрӯзаш ба то обедам борои отправка карда шудем. Почти Россия кифисондем, аз он ба бурда додем. Авитонда заказ буд, авитова бурда додем. Ҳамаш иншоалло ба вақт рафта мерасад. Вақте ки то обеда отправка мекунед, бар вақт мерад. Ана ози хонава омада боз ФБО ва тавар он каросем. Ин таваро озир ки кун сезон сар шудагӣ почти 1 ҳафта ва 2-3 маротиба бор загрузид каросиям.
ман ба чем аз замин борое ки размерни ряд мерад, разни расветка мерад, ҳамин товарое ки расветкаҳошонам яхе, размерошонам яхе, аз замин нақс фоида каросиям. Возвраташам кам аст, почти аз склади ФБО. ҳозир ҳамин сезони ходовой товарое вообще возвраташ нест. вақте ки ФБО скати кор мекунед, дар онҷо сали возврат бисёртар аст, ҳам логистикаш қимат сали назар ба ФБО. шахсоне ки кор кардан мехоҳанд, савдо кардан, сар кардан мехоҳанд, ман барои моҳо тавсия медиҳам ки дар ин ҷо муҳим нест ки шумо 5-6 намуд бор харид. ҳамин як намуд хариду количестваш бисёр бошад, ҳамин складои ФБО ва складои аз он ба разни регионҳо партоед. ба фикри ман ҳаминаш осонтар. хай инам ҳама ва ҳар хел. ини баъз касо ҳастанд ки ФБС например ваҳо кор кардан удобна. баъзе одамое ҳастанд ки бо ФБО ки кор кунед сали фоида анҷо бисёртар мегиред. кор ягон қиин нест духтарон. аз хона нишаста пешатон анда кӯдакотон ҳам кори хонаӣ мекунед, ҳам аз хона нишаста каму беш мебошадам пул кор мекунед. ама аз инҷа карешта будам, усмон умда ёрдам метиҳам гуфт. ёрдам чӣ? ҳамин чизе коре ки кунам, куҷо ки наравам, ама пушти ман қатӣ. ҳамин ёд гифтигӣ аку ҳамин дафъа ҳамин рӯз ман ба ёрдам доду. духтаро хулас ки мана чанд қадар вақт боз ескам видео мепартом. инқадар душворам нест коре. ҳама корам бо аввалаш ба як камтар душвориш аст. хай оҳиста оҳиста ҳамаям ёд мегирад. вақте манам сар карда будам инқадар нағз намедонистам. агар мақсади кор кардан хоҳед, нияти кор кардан хоҳед, нағз фикр карда баъд дар ватсапи ман нависед. ҳамин роҳи кора барои шумо ёд медиҳам. аз хона нишаста ва ёки ягон ҷоваям кор мекардаги бошед, ин кор иқадар вақти бисёрам намегирад. баъди коратон 2-3 соат ҷумидам ки ҳамин кора ҳал карда метавонед. ана духтаро баъзе ман ба хай телефон мешад савол метиҳанд ки шумо дар як рӯз чанд сум кор мекунед гуфта. ман накун чӣ гӯям, як саволи ҳам душвор, ҳам як саволи барои ман хандаовар аст. например ман ҳамин якта тавара сураташам як хел, якта магазинам ба мемонам, як магазин 10-15 мефурӯшам як рӯзба. ҳамин тавара бо як дига магазинам ба мемонам, якта дута мефурӯшам. ё баъзе рӯзо мешад ки ҳамун тавар ба имина заказ намефурод. барои ҳамин ман духтаро точно гуфта наметавонам ки шумо ҳамин кора кунед, ҳамин қадар пул кор мекунед. гуфта ман шумо пешакӣ ҳеҷ вақт рӯзи омадосагия ё ки 1 соат пеша ҳеҷ кас барои шумо 100% бо боваринок гуфта наметавонад. ана духтаро ман барои шумо просто ҳамин кора тавсия медиҳам. инҷа интернет магазини аз он ягон хел одам биёр ё ки аз пуштат одам биёр, регистратсия кун, бояд ҳамин интернет магазин ба савдо кунад. ин хел гапо коро нест инҷанда. ранги интернет магазиное ки Феберлику Атоми ҳаст, ранги хел не. инҷа ман канали ман ки просто влог ҳаст, как обычно аз ҳамин як таҷрибаи худам барои он занҳое ки ҳастанд ки таргоҳи сентр тоза мекунанд, корои вазнинанда кор мекунанд, 10 соат 12 соат як ҷо рафта кор мекунанд. ин яъне ки ман ҳамин хел корои осонам ҳаст. аз хона нишаста хай кор аввалаш ки ҳама кор ба ки даст мекунӣ
ягон кор намедони. Вақте ки ҳамон кор ба мерию кор мекунӣ, баъд ёд гирифта мебаравӣ. Инам ранги ҳамин хел. аз инҷа кор кардани шумо ёки бизнеси худатонро кушодан, савдо кардан барои ман ягон шуқун на фоида аст, на зиён аст. ман просто аз ҳамин таҷрибаи худам. баъзе ҳастанд занҳое ки хона мешинанд, кӯдакҳо кати, лекин орзу ҳаваси кор кардан доранд. ҳамин хел корҳо ҳаст. гуфта ман просто аз кори худам, таҷрибаи худама просто ман барои шумо мегӯям духтарам. инҷа маҷбурӣ нест. имина ман ягон киса ҳамин фирма намегӯяд ки ман ягон киса биёр ҳаминҷо кор кун, регистратсия кун. инҷанда хеле вообще гуфтани гап нест. инҷа фақат ҳамин як чиза мерид 10,000 бами 15,000 бами харидид, болош ба фоидатон намемонид, мефурӯшид, фоидатон намегирид. ҳамин ранге ки